ассалому алайкум. Рӯзтон бахайр. Бар шумо саломатӣ хоҳон ҳастам. мавзӯи имрӯзаи мо дар бораи баъзе аз фоҷиаҳое ки имрӯз дар сомонаҳои иҷтимоӣ дида мешавад ва баъд аз ин фоҷиаҳо бовар кунед насиҳатгаро зиёд мешаванд. видео барои ҳамон шахсиятҳое ки имрӯз дохили сомонаҳои иҷтимоӣ мешавем, интизори баъзе аз ҳодисаҳое мешавем ки дар он марг бошад, дар он ягон блогер духтари ҷавон бошад, дар он ягон шахсияте бошад ки камтар корҳои номаъқулӣ кунад. баъдан насиҳатгаро бисёр мешавем. ин видео барои ҳар яке мо ва шумо тааллуқ дорад. ягон ҷои хато бошад, ягон ҷои мақсад гапои бемаъниву гапои нодуруст бошад, шумо ҳатман фикртонан дар зери навор нависед. ман мехонам. бародарое ки имрӯз баъд аз фоҷиаҳое ки имрӯзҳо содир мешаванд, ба монанди ду блогер духтари ҷавони тоҷикӣ имрӯз дар сомонаҳои иҷтимоӣ нашр мегардад, дар ҳақшон нашидаҳо мемонанд, дар ҳақшон бо баъзе гапҳои қабеҳ гап мезананд. боварам кунед, ҳамон инсонҳое ки насиҳат мекунед, ҳатто ба насиҳати падару модаратон гӯш намекунед. боварам кунед, ин як ҳақиқат аст. вақте падару модарат ба ту гап мезанад, ту паси сарат қатӣ ҷавоб мегӯӣ, ҳатто дарош нигоҳ намекунӣ. бо имрӯз мехезену айхтон мулло месозед, бо имрӯз мехезену айхтон насиҳатгар месозед. ин одаме ки насиҳата гӯш мекунад, мегӯяд насиҳати падару модараш басанда аст. насиҳати ман ва ту дигар шарт нест. одаме ки вақте гӯш мекунад, ба як шунидан хуша истироҳ мекунад. одаме ки вақте гӯш мекунад, ҳамо дар таълиму тарбия ки дар хонадон аз волидайниш мегирад, ҳамо басандаша. шумо беҳуда худтона ғам натен, беҳуда худтона вақт сарф накунед. бовар кун, бисёрот ҳатто гаптон ба фарзандони худтон намегзарад. ҳатто гапи падару модаратон ба шумо намегзарад. ай куҷо дигар гапи шумо ба дигарон бигзарад. ҳозир замоне нест ки ту маҷбурш кунӣ. як бор бугу бира. замоне нест ки ту хато ва гуноҳ як бародару хоҳарта рӯбарӯ пешниҳод карда мегирӣ. хуб мурд тамом. вақте марги омад, ай дасти банда ҳечи намеяд ва ҳечи карда ҳам наметонӣ. ё метонӣ? албатта ки не. тақдири илоҳӣ ин қисмат аст. одам панҷ чиза намедонад. ҳамин панҷ чиз яктуш ҳамияе ки дар куҷо кай мурданша намедонад ва чӣ гуна мурданша намедонад. хат дигар духтаро буданд ҳозир дар сомонаҳои иҷтимоӣ ҳама блогер шудагиаст. духтарои кӯдакои синфи 5-6 нигоҳ мекунӣ, уҷи дар инстаграму тикток гаштастанд. фалон шуд, бемадон шуд, хел кард. вақте ки шумо гуноҳ ва айби як шахсията дубора мақсад барои мардум пешниҳод мекунед, боварам кунед, гӯё ки шумо гуноҳи ҳамура дар ҳамун қабраш боз зиёд кардаистену ҳам барои худтон гуноҳ гирифтаистед. ака мо ва шумо гуноҳ надорем? мо ва шумо хато накардем? мо ва шумо ашкор дар ҳаётмон нашид? бисёр аст. лекин фақат худованди мутаол парда кашид ки ҳамин ту бидониву банда ма. чӣ вақт худованд айби камбудиҳои нуқсони моро барои мардум пешниҳод накард? ва ту имрӯз мехезӣ ба кадом ҳақ, ба кадом ҳуқуқ, ба кадом мақсад ту бандаи худоро гуноҳша пешниҳод мекунӣ? ай худо битарсед. шарм кунед. ин ҳаёт аст, ин тақдир аст. бар тақдир ва ҳаёти як кас нахандед. шумо набарот дуо кунед ки парвардигор ака худат бахшандаи ту зоти меҳрабони бехато беайб ту ҳастӣ. ин мо дар ин дунё, дами ҳар як инсон хато дорад дар ин дунё. як дуои нек кунед. як хоҳиши нек дошта бошед. як нияти пок кунед.
تو که شاید سبب دعای شما باعث عذاب آسان شدن عذاب همه شود. نه اونه که هم به خودت گناه را دوباره زیاد کنی و هم بیچاره هم آدمی که از دنیا گذشت باز مقصد گناهش عذابش بسیار کنی. این ایروی مسلمانی هم نیست، ایروی آدمگری هم نیست. فقط من میخوام یک چیز بگم که بیاین هر یک کاری خودش کنم. من وظیفه دارم با دادر و خواهر خودم نصیحت کنم. من وظیفه دارم که ای پدر و مادرم نصیحت بگیرم. تمام. نه با دختر همسایه، نه با بچه همسایه، نه با دیگه کس. باور کن حتی می فرزند خودت گفت نمیگیرم. ای که جانی و دختر همسایه و بچه همسایه و دیگه کس. خلاص دوستای عزیز، این گپ فکر میکنم صاحبی خودش یافت و فکر میکنم که الان مقصد این نواری ما را فهمیدین. از شما تنها در حق یکدیگر دعا کردن و خلاص، نه برای فحش کردن خطا و گناهی او. السلام علیکم.